бародаро мошини рақами 2 интихоб карданд. ба ҳамин хотир мо ин мошина овардем ва имрӯз мо барои шумо нишон метем ки ира чӣ хел майда мекунем. бародаро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. барони азиз чӣ хеле ки мо гуфтем ира аймобайн дита мекунем, истша мепартоем, барое ки ягон бародар агар бехоҳад ки объёми мошинша баланд кунад, мисол объёми мошинша дай мехоҳад ки 2-3 кунад, мо ира збор мемонем ки барои переделка осон шавад. марҳамат. аввалан салом мегӯем бар ҳамаи бародаро ва подписчикони канали Автолайф. бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. бародаро, дар навори имрӯза шумо BMW сера дидестен ва имрӯз мо ҳамин мошина обзор мекунем ва тарзи майда карданша барои шуморо нишон метем. ин видеоро акаи муслим аз Япония барои мо шуморо мода кардаги аст. миннатдори худамро ба акаи муслим мерасонам. раҳмат бародар ки бо мо ҳамкорӣ дорад. бародаро, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем касоида ки запчасти оригинал дар кор аст, марҳамат ба ҳамин номерҳо муроҷиат намоед ва акаи муслим аз Япония барои шуморо бо нархи арзона равон мекунад. навора тамошо мекунем, албатта лайкора дариқ надорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат бошед. ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали Автолайф. мо имрӯз мошини рақами 2 овардем. чӣ хеле ки хоҳиш карда будем ки шумо интихоб кунед кадом мошина мо барои шумо майда карданша нишон битем. бародаро мошини рақами 2 интихоб карданд. ба ҳамин хотир мо ин мошина овардем ва имрӯз мо барои шумо нишон метем ки ира чӣ хел майда мекунем. бародаро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. фикрҳои худтонро дар комментариҳо бинависен ва чӣ савол дорен марҳамат бинависен. мо кӯшиш мекунем ки ба ҳар як саволи шумо ҷавоб битем. кора сар мекунем. бародарони азиз, айни ҳол мо кӯшиш мекунем дар бораи мошине ки мо имрӯз майда мекунем барои шумо каме ҳам бошад маълумот битем. солҳои барориши BMW E90 аз соли 2005 то 2013 мебошад. намуди кузовҳош купе, кабриолет, седан ва универсал, яъне ки караванӣ мебошад. кузови BMW E90 ки ба сериали 3 тройка дохил мешавад ва пеш аз ин модел BMW E46 буд. E90 онро иваз кард. дар BMW E90 якчанд намуди моторҳо меояд. N45B16, яъне ки объёми 1.6 316i, N46B20 318i, N46B20 320i, объёми 2, яъне ки N52B25 323 ё ин ки 325i, объёми 2.3 ва ё ин ки 2.5, N52BC 328i, объёми 3 ё ин ки объёми 2.8, N53, N54, N55. дар спорткар, яъне ки М спортое ки аслӣ мебошанд, моторҳои онҳо S65 B40 ва S65 B44 меояд, объёми 4 ё ин ки 4.4. ҳамин поколения ё ин ки насли BMW E90-ро дар назар дорем. яке аз бехатаринҳо дар ҳолати зарба аз бар ва пушт ба ҳисоб меравад. 6 подушка, яъне подушкаҳои бехатарӣ дорад ки барои ҳимояи ронанда ва мусофирон пешбинӣ шудааст. краш тесте ки соли 2005 компанияи Euro NCAR гузаронидааст, BMW E90-ро дар умум ба балли 5 ситора сазовор донистааст. яъне ки BMW E90 ҳимояи шафёру мусофирони калонсол 94%-ро ташкил медиҳад ва мусофирони хурдсол бошад 80%-ро ташкил медиҳад. бароро рӯй кардем, қисми қафоро ҳамаро рӯй кардем ва имрӯз кори мо камтар осонтар аст. ба чӣ хотир мо ин мошина аз ҳамиҷа ки аст мебирем, қисми қафоша мепартоем ва ин қисми пеша зинда мемонем. ба чӣ хотир? ба хотире ки агар нафаре ки мисол моториш объёмиш 2 боша, ин мошин 2.3 мо ира комплект мемонем. ҳар касе мехоҳад переделка куна, яъне ки объёми моторша калон куна, метавона ки ҳама чизе ки дар ин мошин ҳаста, фуки пеша ки мо бурдем, збор ҳама ҳамин чизи ҳамин мошина бигира дар мошини худаш бизана ва мотори нав куна.
мотори нав ва объёмша калон кунем. خیلی که ما گفتیم ایرا ای موبایل دتا میکنیم ایستش میپرتیم برای که یگان برادر اگر بخواه که ابیام ماشین بلند کنه مثال ابیام ماشین ده میخواه که 2 و 3 کنه ما ایرا از بار میمونیم که برای پریدل که آسان شود. مرحمت. مرحمت برادرها رسیدیم به آخر کار. این یکی است یه 90 مو. خوب برادران عزیز رسیدیم به آخر کار. خیلی که دیدین ما را میون 2 بلاکش کردیم. این طرفش میپرتویم و این طرفش برای تاجیکستان روان میکنیم. موتوری 60,000 کیلومتر فقط گشتگی خطا نکنم 65,000 کیلومتر فقط گشتگی. موتور به نهایت تازه. اگر شما این موتور را خوش دارین در کارتونای در واتساپ ما وایبر تلگرام ما بنویسین ما میتونیم برای شما را روان کنیم. پادپیسات را فراموش نکنین. لایک های خودتون را دریغ ندارین. ما را دستگیری کنین و پیش. خوب برادران عزیز و خواهش بعضی برادرها گفتن این نرخ نوای یک کلاس ای سال 2006 7 8 نرخوش ما را بگین که در یاپونیا چند سومه. خوب سر میکنیم ای پایانش و بدن بالچکوی 124 کوزف کی میپرسند میخوان که یگان یک کلاس یعنی که 124 کوزف. مرحمت اینه 124 کوزف объем 32. خوب بودی صورتش میبینیم و نرخش چند سومه چند سوم سودا شده. رولش طرف چپ یعنی که تاجیکستان میشه و رفته. خوب 56,000 کیلومتر همگی گشتگی. ماشین در درنی اکسیون 5,000 دلار سودا شده. تا وقتی که налоги ра дига чизоша мети мебрура қариб мегири ба ҷота меори 6,000 доллар меғалтам ҳамин мошин дар дарини япония 6,000 доллар 124 кузов. хуб мерем боло. агар балечкои 210 ҳам ки боша соли 2001 авангард объем 32. марҳамат. اینا داخل نمیشن تاجیکستان کامپلکت. خیلی نشان میتیم نرخ نباشه. 109,000 کیلومتر گشتگی در درنی اکسیون 3,400 دلار یعنی که تا بیرون نمیبریش قریب 4,500 دلار میغلطه. تا جاتا میگیری میاریش مثل راهپولی تاکسی ماشین دیگه چیزا خطا نکنم. هر یک نرخی که میگم تقریبا ممکن که تقریبا میگیم 100 دلار ممکن خطا کنیم و برای وقت زیاد نگیره همه ایره یک تا حساب کردن. خوب یک کلاس объем 55 авангард S یعنی که ING پاکت میگن در خدمت. مرحمت. سال 2006 رولش طرف دستی چپ. مرحمت ماشین و این ماشین 109,000 کیلومتر گشتگی. سالش 2006
объеми 55, яъне ки $8000 берун мебироя, тақрибан мешава и $9000 дар дирани Япония савдо шудагай бе раҳпулиш. ва шумо ҳисоб кунед ки ҳар як мошин аз Япония то Тоҷикистона раҳпули минималниш чанд сумай $3000. хуб ана иш ки ҳаста 176000 километр. агар шумо аҳамият додаста бошед оценкаи мошин дар Япония ай ҳама бисёр дар чи ай дар чанқа гаштагӣ ай мошин иам 55 ай соли 2006 ва и мошин тақрибан $7500 савдо шудагай дар дирани Япония. яъне дигар аз худо шаваиш мекунанд $7500 дар дирани Япония савдо шудагай. хуб меоем ба соли 2007 ки бисёри бародаро хоҳиш мекунанд объеми 3 боша, Avangard S боша, AMG пакет худмонда меган. хуб ина ин мошин савдо шид, ами рӯз савдо шудагай. марҳамат, объеми 3.5 хай 55 несагай, $94000 километр гаштагай. дар ҳами Япония $8500 мана $8500 савдо шудагай. яъне ки барои чӣ ман кӯтоҳ шумо да гуфта мегзарам 2008 солиш. хуб мошин агар $7000 савдо мешава дар дирани ауксион, 10% такс, яъне ки налог ва $200 суми ауксион ва бо $200 дига инҷа мебинед $230 бигем суми такси мошин худаш. яъне ки ҳамин чизо ҷамъ шидан мегиранд дар то мегири ба ҷои кортан ба замин та мегири миёриш тақрибан мешава 8,700 як мошин нархш. хуб дидем бародаро ана ки чира мебинем ози мо разницаша ба гуфти урусо мебинем. нигоҳ кунед ана ки мошини рулаш тарафи дасти чап соли 2008 савдо шид $8500 гуфтем. хуб меоем 2008 и Avangard S нест, вози мебинем Avangard S ша марҳамат Avangard S AMG пакет. хуб чанд 94000 гаштагай. айнан ҳамун мошин ҳама чизаш ҳамун мошин 94 вайшам 94000 объеми не ки тоқа объеми 3 будай чанд $1000 савдо шудагай. хуб $3050 мегирем то бировардани айдирни ауксион ира дар дирни ауксион $3050 савдо шудагай то берун мебурем $4100, яъне ки $4100. нигоҳ кунем ки вақте ки рул чапана ай рул ростана чанқа фарқ мекунад, яъне ки чанқа фарқ мекунад 50%. мошин $10000 агар боша рулаш ростана яъне ки дар Япония ҳаиш мекунанд $5000. хуб меоем ба бародарое ки 212 кузова гуфтанд. ина ин шамедрои мебинем объеми 6.3 марҳамат 2010 6.3 AMG дар дирни ауксион қариб $20000 бигем савдо шуда. марҳамат $20000 дар дирни ауксион. ва ин мошина раҳпули растамошка дигар чизош ба гуфти бародаро ки як қопча сум мешава бародаро. хуб ва дигар бародаро агар шумо нархи ягон мошина фаҳмидан мехоҳед барои видеои мо зиёд дароз нашава ба мо бигӯед, бинависед дар комментариҳо, мо барои шумо нишон медиҳем. хуб инҷа мебинем мо доступ ба тамоми ауксионҳои Япония дорем. метавонем ки ҳамаи ҳами мошиное ки шумо дилхоҳ мошиное ки шумо мехоҳед нархи ӯра бигем ва барои шумо нишон медиҳем ки дар дирни Япония дар дирни ауксионҳои Япония чанд сумӣ мебошанд ҳамон мошино. хуб мегирем якта И класс воз инҷа меоем C класс. хуб бародаро C класс марҳамат анаи C классо инҷа нишон медиҳем ягон нархи сечкара. хуб нархи сечка праворульни дар дирни Япония қариб $2300-400